5 июни соли 2024 қарор дарам дар ноҳияи Данғара ва ин гармхонае ки мебинед гармхонаи бародарамон Суҳроб худашон нестанд, як-ду мушкили қатъи Душанбе рафтагиянд. Ман ба шумо сар мекунам аз мандарин. Мандаринашро бинед чӣ хел бастагӣ. нигоҳбини хуб дорад, касал кам дорад. Ба ҳар ҳол болош касал ҳаст, тортанак задагӣ. Инаш апелсин, мана инаш апелсин. Инаш апелсин. Инаш лимон, лимонои ҳамон қуша мебастагӣ. мана бинед чӣ хел меҳнат мекунанд. ани апелсинаш бениҳоят нағз будааст. Инам апелсин будааст, инам апелсина бинед. чӣ хел калон шуда дидед? ин апелсини зоташ калон будааст. ма инам апелсини зоташ калон. ин аллакай иққа шудааст. бинед? ин апелсини хонаи ман инқадар калон нест. ин бениҳоят апелсини калон шудагӣ. инаша бинед апелсин чӣ хел бисёр бастагӣ. ин сар ба гӯш апелсин бастагӣ. ҳамин ряди мобайн апелсин будааст, набинед. ин дигар сорт будааст. кадом сорти овардагӣ ки бениҳоят бисёр мебастааст. бародари мо Суҳробҷон, почат дарда набинад. он чиз мушкилие ки дорӣ ҳал шаваду ҷураҷон. бародарат шифои комилу баду бурӯ. ина апелсинои Суҳробҷон ки ман гуфтам ки худаш нест ки ҳамҷода интервю гирем аз Суҳроб. бародараш бечора дастадама ҷустҷӯ шудааст, қараболо хоб беҳушу беёд. аммо мо аз худои таоло ҳама каса хоҳиш мекунем ки шифои комил тиҳад ба Акбар бародари мо. худо сиҳат кунад. ин меҳнаташро бинед Суҳробро. ина бинед чӣ хел бастагӣ. сар то ба гӯш апелсини хел бисёр бастагиша навдидам. сар то ба гӯш мева бастагӣ апелсинаш. инаш лимонҳояшон. инам ғарқи лимон. ҳамҷоро назиз ин ҳамин девол бардоштагӣ. деволи симблок. болош ферма кардагию. сим кашидагию, клёнка кашидагӣ. Тамом ҳамин қадар партника аст. аз болои ферма бо ин хел труба партофтагӣ ки начука даруни замин ба ин гарм мебиёяд. инро хунук намезанад ин хел. ман ҳамҷоро назиз манам хелин гармхона обод кардагӣ Суҳроб додараки моё меҳнат кардагӣ. обаш оби ҷӯйборӣ шланга мемонад. ҳамунҷа ино аз таги замин об задагӣ. обашон фаровон аз таги замин мебиёяд. ҳам ҷӯйборо қатъи меравад. ҳамҷоро назиз мана акнун дар паноҳи худо бошед. ман ин апелсинои Суҳроб додарамро тамошо кунему. дар паноҳи худо бошед.